салом дӯстони азизи ман, иншолло ки ҳама каса созен, хубен. ҳаматон хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаи торти медовӣ сар мешавад. иҷода аввал мехоҳам миннатдории худам бозам ба ҳамаи шумо бирасонам ки мо 2 рӯз пеш 9000 нафар шудем. ҳазор раҳмати Аллоҳ. ай ҳаматон миннатдорам, ҳаматон аз барои Аллоҳ дӯст медорам. имрӯз торти медовӣ тайёр кардам. хостам шуморо навор кунам. торти мода 4 дона тухм, 1 тамаскаи шедрая лета, 3 қошиқ руғани ями авқоткунӣ, 1 қошиқ сода, 5 қошиқ шакар, 4 қошиқ асал духтаро, 1 қошиқча разрехитил, 650 грамм орд духтаро. чӣ хел нишон додам, ҳам хеле тайёр кунед. иншолло ки ба маза мешавад духтаро. идои меомадагӣ ба ҳаматон муборак боша азизони дилам. идотона нағз бизгаронед. шояд ки бо баъди ид видео мекунам ё ки рӯзи ид видео мекунам, хай намедонам. бароям ка идотон муборак. инҷа духтаро хел 4 та тухмам мезанем. шумо да миксерам дар кор нест, метавонед ба венчик бизанед. ва ка гуфтам бисёри бачиш накунам, миксер қати задам. хел мезанем, ба шакарам медозем духтаро. дар торти медовӣ ванилинам дар кор нест, акнун медозам, мегум бӯй хушрӯ кунад. хоҳем бидозем, нахоҳем ҳатмӣ нест. баъд аму я разрехтила ҳамаша надозем, як қошиқча бидозем, тамом. баъд духтаро ман 4 тухма кардам. 5 та халид шишид, чӣ мегӯянд, 5 та коржик шид. агар шумо бисёрӣ бошен ё ки бихоҳед ки тортон калони бад шавад, ҳамин чизои духтагӣ мара 1 баробар 2 баробар зиёд бидозен, тортон калон мешавад. дар хонаи мо ки ҳеч ка торт намехӯрад бе ғарзи худам. барои ҳам қадар ман 4 дона тухма кардам, ҳамонтарам торти калон шид. на ёсамин мехӯрад, на дадаш. ҷада ман тухма задам, шакара дохтам, баъд руғана дохтам, ванилина, намахаллат задам ша. чӣ хеле ки гуфтам, касе миксерам надорад, ба венчик бизанед. миксерам шумо дар кор нест барои и торт. иҷада асалайним хел медозем, қати маскаву сода дар болои плита мемонем. чӣ мекунем, месӯзонем, бигем сирх мекунем. чанд қадари сирхиш свети шумо да маъқул аст, омучи худ мегирем ша. я бува ки ба маза мебарорад духтаро. намха болои плита да мондам, фақат мековем ша ки насӯза, мековем ша. ман хеле сирхакша нағз мебинам. духтарои хушрӯи ман имрӯз шумо да компания Avon тавсия метиҳем ки ҳама чизош оригинал ай. духёш, стойкиян, кремош аҷоиботанд. ман ин ширката шумо да якум бора тавсия додаистам. хулос ки беҳтаринай чизош. метавонед ки бидроен регистратсияшен, қати апай беҳтарини ма кор кунен духтаро. 2500 рубл да як бор харид мекунид, тамом. дига харид намекунид духтаро. ягон чизи маъқули дилта хай мехари, хеле маҷбурӣ нестай хариданаш. баъдан духтаро агар бизнес партнёр форатна кор кунен, хубиш дар чие ки шумо кори официалӣ мешавад. официалӣ кор мекунен духтаро. барои пособия, барои ҳамхари чизо ёрдамаш мераса шумо да. барои ҳам қадар кас ки дар хонаашта кор кардан мехоҳад, марҳамат кунен. ва шумо дар ширкати Avon тавсия метиҳем ки ширкати беҳтаринай, бидроен кор кунен, пушаймон намешен. а кас ки кор кардан намехоҳад, просто ба худша чизои оригинали качествени заказ кардан мехоҳад, регистратсия шида баробар 25% мешавад. вақте ки духӣ ягон крем, ягон чиз заказ мекунад, шумо да ҳатман туҳфа духӣ рӯй мекунанд, крем рӯй мекунанд, ҳама чи рӯй мекунанд. доставкаш бепул духтаро. марҳамат кунед, рақамҳои болои экран да бинависонед. бо маълумоти бештар ай худи апаҷони ма бигирем. беҳтарин инсонай кора ба тамоми нозикии шумо да мефаҳмонад. апай ма дар муддати 1 моҳ оилгирӣ да биромадагӣ. шуморо метавонед ки кор кунен, орзуҳои дилтона амалӣ кунен духтаро. группаи WhatsApp шона мондум. бидроен бо маълумоти бештар алҷа бигирен. айнами канали ман салом раснед, беҳад хурсанд мешавам. бояд постоянно кофта бестенша, хеле бимонем бирен корот накунед, намешавад. бояд биковенша фақат. надаиҷа духтаро хеле светиш ҳар хела шидан мегирад. инам хеле светша ки ман нағз мебинам, хеле мекунам. агар шумо да берангак буфора, камакак сирхш кунед, тамом. иҷада чиз монад, ами тухму шакармон медозем, асалу сода монад. баъд ба венчик мековем.
баъд 650 грамм орда медозем. ман хиёлам ки записа ҷиқидам орда духтанда наҷиқида будам духтаро. 650 грамм орда медозем, бо ба венчик хуб якҷояш мекунем. беҳад бисёрам хеле чизиш мекунем, чӣ мегӯянд, мековениш вақти орда духтам, пас ки ами камучкиёш хеле чизош намонада, ордакош намона. барои ҳам қадар хеле ки биковен амуқа хушро меояд читон тортон. наиҷада ма аллакай чиша орча дохтум, хуб якҷояш кардум. ами ма аввалам қа торт хӯридум, торта дӯст медоштум. подписчикои пешина медонанд ки ман ҳар рӯз торт мехаридам. яъне як рӯз мегузашт, ду рӯз мегузашт, ман ами торт мехаридам, барое ки дӯст медоштум. аҳози бошад намефурам торт, торти медовира дӯст медорам, торти наполеона хай як тайёр мекунам. даиҷа бошад духтарои хушрӯи ман хел қафои листа орд мекунем. баъд инами кавлес қати як қошиқа, як ним қошиқ, як ним қошиқи дохтум нам хел. баъд ба ёрдами орд тинук мекунем. сер орда киш мекунем ки чӣ накунад, мақсад тинук карданаш осон шавад. духтаро чӣ хел нишон додам, ҳам хеле тайёр кунен. иншолло ки тортактон, коржикакотон хушрӯ меояд. даиҷа якташ пухтак аллакай. ма диюм шаб мондум бо шумо дар видео кардам. духтаро шумо дар комментария фикрҳои худтонро бинависонед ки торти ма чӣ хеле омад ва ки чӣ хеле тайёр мекунад. беҳад хурсанд мешам. хай ҳамаи одам ҳамаи чиро ба ҳар тарз тайёр мекунад медонам. бо хай дар комментария бинависонед ки ай ман хушрӯ омад ё ки безеб омад. фикротонро дар комментария бинависонед. бениҳоят хурсанд мешам. беҳтаринон ҷада аллакай диюм шаб мондум. намихай тинукиш мекунем. орда бисёр мекунем, натарсида мақсад ордиш мекунем, чӣ намекунам. даиҷа коржикакои ма пухтак 5 та шидан духтаро. чӣ хеле ки гуфтум шумо агар калон буфора бисёри бад буфора, ами чизои духтагӣ ма бисёр медозен, торти калон мешавад. 4 дона тухм қати я торти калони хушрӯшидаги нормалния дар хонаи мо зиёдтия. даиҷа сливкиро мегирем, молоко қати мезанем ба миксер. баъд агар ки шуморо буфора ки кремтон сахт шава, чӣ кунем, творожный сир бигирем, бидозен, кремтон сахти хушрӯ мешава. азбаски ман хӯрда наметавонам ҳамон чиза. ман дар ҳаётам творог хӯрда наметавонам. вообще творог ки обичинам хӯрда наметавонам, халишам хӯрда наметавонам, кремша. барои ҳам қад намедозам духтаро. баъд сливки ма хунуки бад набуд, хеле сахти бад нашида, ҳаво худаш гарма, бо хунук набуд. ман мехаридам, сразу кардам, чӣ нашид, хеле овак бурен шидак, хай хушрӯ омад. все-таки як шумо сливкиро ҳатман дар холодильник монед, хунук шава, баъд бикунен, сахти хушрӯ мешава ба ҳамин молокои тоқаам. яке агар буфоратон ки сахт шава, творожный сир бидозен, агар хӯрда бутонед. намихай духтаро ҳамаша хушрӯ як лад мезанем. баъд ҳамин подписчикҳо менависанд апайша нахӯрен, уша нахӯрен, чӣ мехӯрен шумо? мо на самом деле намехӯрем. ина ман анҷир намехӯрам, творог намехӯрам, чӣ намехӯрам, моҳӣ намехӯрам, дар умрам нахӯрдам. вот чӣ намехӯрам, бисёр чизое ки ман намехӯрам. на суши намехӯрам. шавҳар ман ко чизи ман намехӯрам, он хӯрдагӣ неста, хӯрда наметавонад. ҳардумон он чизоро намехӯрем. бисёр чизоан ки бовар кунем мо намехӯрем. на торти мевагидор намехӯрем. хай ҳар одам ҳар хелай дӯстони азиз. мо ҳам хеле амина духтармонам ранги худмонай намехӯра. необычный. хай намехай духтаро иҷода торт масабират кардестам. чӣ хеле гуфтам кремам хеле сахти бад нашид, барое ки сливким хунук набуд. хай ба ҳар ҳол хушрӯ омадак, ба маззаҳакай ами торти медовӣ мулоимаки хушрӯай. шуморам тайёр кунем. умедворам ки маъқул мешавад. бо ба наздики идай метавонем ки тайёр кунем дар ид. хай ҳамаша хушрӯ крем мекунем, мемонем боло ба боло. духтаро ширкати тавсия додам, ширкати Навай, метавонем ки бидроен кор кунен. апашка беҳтарина духтаро. пушаймон намешен да ширкати Навай.
кадом ширкатиро кадом чизеро тавсия метиҳем касе ки кор намекунад бироин кор кунем барои пешравии зиндагихтон бо як дастгири шавҳартон мешавем хушрӯчои ман. ина духтаро охирон корж ман мондам. хе кремш кардам. шумо метавонед ки ягонташа крошки кунен майда кунен дар гирду ваношу дар болоош бишавен. ман охалира дӯст намедорам духтаро. ман фақат шоколад мекардам. бо имрӯз шоколад надоштам, айдам биромадай бихарам. баъд амиха ҳеч накардам. бо ака 9000 шудем, яке дар ёдам зад ки 9000 шудагием. бо гирифтам ба дили худам ака чизиш кардам. чӣ мегӯянд? ба дили худам ака рақами 9000 кардам. ина ҷада торта ки ман чишид сабират кардам тортма. ина ҷада ака орош метам ба дили худам. ман ҳами гул монда наметонам. ами торти гулдорам нағз намебинам, бо мондаам наметонам. рости гап да. неки чизи тортам бамаза, худам таъриф кунам, беҳад бамаза. ак хай меган ку вид дора качества, не айма качества вид надора, качестваш беҳад хушрӯа. хайнам хали духтаро бо ак рақам кардам 9000. хай бозам ҳамаи шумо дар раҳмати аллоҳ. ба худо беҳад хурсандам ки 9000 подписчик кардам. бовар кунед вақтое ки навҳои кардам ҳеҷ бовар надоштам ки ман ҳамин қадар подписчик мекунам. ҳаматона аз бари аллоҳ дӯст медорам. як чизи калон шудестем. рӯз то рӯз як оилаи калон шудестем. дӯстони азизи ман, миннатдорам ай ҳаматон. хай бо с любовью нумхали 1000 кардам. каҷала омад ростана омад ки кардам духтаро. лайкотона монен. лайк бепулай шумо да осон амада приятни. дар ҷа боша нумхали дар морозилникам тестай тайёр доштам духтаро. амуро гирифтам. нумхали чизак тайёр кардам. ширинияк тайёр кардам. бо шумо да видео кардам. тамошо кунед, шумо да маҳқул шавад тайёр кунед. ами тесто барои чиз ягон торти наполеон барои халиё хушрӯанд духтаро. ман дар ҷа варенӣ гирифтам. тӯна кардам, 4 булакш кардам. бо варенӣ ҷуакоша буридам, варенӣ мондам, печондам духтаро. беҳад бамаза ки хушрӯа. шумо метавонед ки бихарен, тайёр кунед. ин чизоро тайёр мекунам. бовар мекунед дар хонаи мо намехӯранд ша. наёсам ин мехӯра, на дадаш мехӯра. хай худам чанқа мехӯрам. оли як торта ман чанд рӯз мехӯрам. намехӯранд ша. беғарзи нам пучинои оддияке ки мекунам беғарзи намво ё ҳеҷ намехӯранд дига. ин хеле чизо, ин хеле дирношу начинка дора ё ки торт бихӯранд намехӯранд. ё агаре ман безеб намекунам. хали ҳама чиза меган одама дастиш бамаза боша ҳама чизиш бамаза меяд. худоро шукр ҳама чизам хушрӯ мебиёяд. хай бе ягон таъриф бамазаи хушрӯ. хеле ширинихӯр нестанд. ами отаву духтар намехӯранд. ин чизоро намехӯранд вообще. хай бо тайёр мекунам. худам ҳавас мекунам. ба ҳавас тайёршон мекунам. намехӯранд. хеле гизалай мешам. бо мегӯям дига тайёршон намекунам. не ки бо тайёр мекунам. хай мефорам ки бихӯранд. ами ҳама чиза бихӯранд мефорам. не ки хай мутаассифона намехӯранд. хай тайёр мекунам. бо ба ягон касароӣ мекунам. ина дигаришам хе бридам. просто ҳечи гул ягон чи намондам духтаро. ин хе болошона тухм мекунем. баъд сеташа болоша тухм накардам. ранги торти наполеон крему монда буд. торти штучни наполеон борин. хе кремш кардам. чизиш кардам. кремш кардам беҳад хушрӯак шуда. аз сеташа болоша шакар кардам. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯак омаданд духтаро. бениҳоят болаззатаканд. резона ки хушрӯанд. шуморам тайёр кунед агар маъқул шуда боша. беҳад хушрӯаканд. бо ҳам дастархондам хушрӯанд духтаро. ба маззаҳаканд, хушхӯраканд. ина мехай сирхаки хушрӯ омадак. чӣ хеле ки гуфтам крему монда буд духтаро. ҳайф нашава гуфтам. ана сетаиша ки болоша тухм накардам. мобайн ду булакш кардам. ина мехай пирожнияки аҷоиб шудак. беҳад мулоимаки хушрӯ. шумо ҳам метавонед ки ҳамин слоёни тестара бедроша бигирен. намхали торти наполеон кунен. аҷоиб бод меояд. нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯак омад. аппетитни омад. хай намхали чизако тайёр кардам духтаро. тамошо кунен. лайкотона бимонен.
фикрҳои хуби худтонро дар комментария бинависонед. Беҳад хирсанд мешавам азизони дилам. торти Наполеона метонен ки ба маскаву молоко кунен, чиша халиша чӣ мегӯянд, кремша, бо метонен заварнои крем қатъ кунен, бо метонен хали сливкиву молоко қатъ кунен. Ама сливкиву молоко қатъ кардам, беҳад хушк омад. ранги магазинияй хали маззашам аҷоиб буд. духтаро тамошо кунед, дастгириҳотонро фаромӯш накунед. беҳтарини ман дар иҷа боша ман пелмен тайёр кардам. ифторда хеле бо шумо дар камтар навор кардам. рецепти пелмен дар канали ман ҳастай. бидроен тамошо кунед, шумоам тайёр кунед. хеле дастархонака шумода навор кардам. торта биридам, шумода навор кардам. чӣ хеле ки гуфтам, креми ман овушида буд, хеле қаватошда наистода, овушидак хай вусатакӣ бамаза буд. шумо ҳатман сливкитонро дар холодильник монед, хунук шава, баъд тайёр кунед. ва боз агар творожни сир бихӯрен, творожни сир бидозен, сахти хушрӯ мешавад кремтон. анама хай духтаро, касе ки дар каналам нав медрояд, агар маъқул шид ҳатман подписатсия кунед, колокольчика биҷиқен ки видеои нав ба нави маро тамошо карда бошед. тамошобинои ҳамешагии ман лайкҳоро ёдтон набурорен. фикри хуби худтонро бинависед. Sandıkta kokusuna mama memona ki de oy gelmek musiklim. Da ovi xınık man çimeşen ka sarmışam man ki guşko Muhammed çıkadan balo ovi gelmek. Сколько дасти? Музика дестам. Посудаш дасти? Музика дестам просто. Холош асалам. А sandıktalar mama memona da ovi gelmek da oy xınık ka sarmışam. Рекламане подписаться к каналу, ви можете посокнека конка бгден, я капитика. Смола мемона маматон тям хеликненьоне. Муниса, Хадиса, Ойса, Осия, смо апау ховален, месава хона ма биан мази мекнем, смо ма тамосо мекнем, а смо адус медонам. Рекламане смола конка бгден каналу, мала тамосо мекненьоне. Мамда посудаш тестам ко. Ханде посудаш тестам да ови галмак, мама мегати, чи ови хтамта накати касамса бам, кама капо мама мегн на ови галмак мекнем. Шумо гапои мамаатон бигирем ко. Смо капои мамата бигирем. Гам натем ко. Гам натан и грусишни посудай.